салому алайкум дӯстони гиромӣ. Фарҳодҷон салом. Сеюм лайк ташаккур зиёд бародар Фарҳодҷон. Бахшиши зиёд ки бигем меҳмон омад дигар эфир қатъ шуд. Аз ҳаматон бахшиш мепурсем. Иншоалло ки аз дарси оянда забони туркӣ, аз дарси ояндаш ки рӯзи ҷумъа ҳаст, ҳамин дарсе ки гирифтем ҳаминро такроран бо пурра хубтар мегирем иншоалло. Аз дӯстоне ки нав омадан ва дар дарси мо бигем ки нав ҳузур доштанд, аз онҳо хеле маъзарат мехоҳем ки хуб дигар мехешид. тӯли 3 моҳ 4 моҳ шид эфир мекунем. бори аввал аст хел мешавад, хай гоҳ-гоҳ шиданаш мумкинеда. бинобар ин аз ҳаматон маъзарат мехоҳем. ва ҳоло ҳам меҳмонҳо ҳаминҷа ҳастанд. эфира қатъ мекунем. сабаби эфир карданам дар ҳамин буд ки аз шумо маъзарат бихоҳам. маъзарати зиёд дӯстони гиромӣ. муҳаммад али эфир тамом. муҳаммад али аки имрӯзаша тамом хеле бахшиш мепурсем. дигар то ҳол меҳмон дорем ҳаминҷо омадагӣ ҳастанд. тақрибан ним соат баъд ё 1 соат баъд коршон тамом мешавад, мераванд. соатҳои 10 дар эфир кардан метавонам. агар касоне ки хоҳиш дошта бошанд метавонем ки соати 10 эфир кунем. ҳозир соат 9:19 ҳаст. аммо ба фикрам 10 хеле бевақт мешавад. рӯзи ҷумъа бикунем чӣ? ҷумъаи оянда. барои пагаҳ русия аст, пагаҳи дигараш англисӣ аст, пагаҳи дигараш баъд бо туркӣ мешавад. ҳечи гап нест ака. бахшиши зиёд бори дигар бахшиш мепурсем. хеле ҳолатҳо мемкун қариб 3 моҳ 4 моҳ шид эфир мекунем, якум бора аз байни эфир мебироем. иншоалло ки рӯзи ҷумъа боз ҳамин дарса чикор мекунем, мегирем. ба хотире ки соати 10 ба фикрам ки бевақти бад мешавад. ман ку вақт дорам, аммо бевақт мешавад барои баъзеҳора. ба он хотир хуб мешавад ки рӯзи ҷумъа дамонемш. рӯзи ҷумъа мегирем. ва пагаҳ забони русия аст, пагаҳи дигараш англисӣ. душанбе англисӣ, сешанбе туркӣ, чоршанбе русӣ, панҷшанбе англисӣ, ҷумъа туркӣ, шанбе русӣ, якшанбе савол-ҷавоб. хуб дӯстон, дар ҳаминҷа хайрахуш мекунем. умедворем ки моро мебахшем ё бахшидем ва аз фардо боз дар хизмат ҳастем. худо нигаҳдортон боша. муваффақу муайяду сарбаланд бошем. محمد علی اوکی. محمد علی خداحافظ. خب خدا نگهدار.